Салом алейкум, бародари азиз, салом ба кулли подписчикони Автобохтар. Хуш омаде, бародари азиз. Пеши навор сар кардан як компанияи хубо ба шумо тавсия метам. Грузоперевозки компания ака Акмал дар Раменский район қарор дорад, бародаро. Ай Москва, Московский область мерам, бортона хичон меёрам, бародари азиз. Нархиш ба маслиҳатай. Ба тамоми шаҳр ноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бортона мебаранд, мерасонанд бе ягон камбудӣ. Чорта номероша мондагиам, дута Москва, Тоҷикистон ҳаст. Имо, Вайбер, Ватсап, Телеграм дар ин номеро ҳаст, бародари азиз. Медорем, маълумоти бештар айхиди якам мегирем. Статуси кориш бисёр, бародари азиз. Ин компания ҳама мешиноса, компания ака Акмал. Бародари азиз, як кам тарак видео дар бораи бор карданаш ҳаста, фуроварданаш. Ҳақитон тамошо кунед. Касоне ки роӣ карданӣ боша, бародари азиз, номерош ҳастай ва дороин катиякам муомила кунед. Ай канали мо бигем, бо скидкам мешава. Боқӣ дар паноҳ бошед, дӯстони ма, тамошои хубро таманно дорем. Опел Караван аз саҷош, бародари азиз, солаш 2009 сол, ҳуҷҷат тайиновка яксола, вагоне, бародари азиз, моторш 1.4 твинпорт, 10 рӯз дар вагони фуровардагиам, ҳуҷҷат тайиновка яксола гуфтем, классика. Ҳозир дар шаҳр навор мегирем, хоҳиш мекунем, дастгоҳ. Бародари азиз, серка заводской, ай худаш пушонша билами, камтар торикӣ ме. Диско чорта простой, балону сарсарнишина, ҳар чоршон чорш 100% нав. Дарош чорта стеклоподъём, ручной, сена хеле се подголовный. Дарофеш парда дора, короче, коробкаш механик, кондиционер, пансионер ҳама ништяк. 306 000 пробег гаштаги. Инам атош, бародари азиз, 1.4 твинпорт. Расходи чӣ хеле, ака? Куҷоши ше, ака? Я минут. Нарх чанд гуфтӣ? Алиш мешава гумушкатӣ? Не, нарх. 69 000 гуфта, бародари азиз. Номери телефон, ака, номери телефон? 370505. Инам ҷо бигӣ. 37050587 занг мезанам, бародари азиз. Салому алейкум, бародари азиз. Опел Караван, соли 2006 сол, моторш 1.6 16, сушфош бензини холия, бародари азиз, муҷаррад тайиновкаш то 7 моҳ. Ҳозир шаҳрнавор мегирам, хоҳиш мекунем, дастгира фаромӯш накунем. Сели ахир се подголовный. Диско заводской. Барош навай, бародари, чорта барома. Чор дар стеклоподъём, электропакет, се подголовный гуфтем. Ай гуфтем, чорда электропакет, коробкаш автомат да, бародари азиз. 190 000 пробег гаштага, кансай кор мекунам. Хоҳиш мекунам, бародари азиз, дастгоҳ фаромӯш накунам. Ин ака каҷон бардорош. Ҳама тош, бародаро, 1.6 16, касе як бензини холӣ. Расходиш хеле, ака? Ҳашт нӯҳ та мегарданам километр. Нақша чанд та гуфтен, акаҷон? 85 та савдо мешавад. Шанси алиши дора, ягон мушкати алиш? Намешавам. Номери телефон ака. 884 40 53 53. 884 40 53 53. 53 53. Занг мезанам бародаро. Ҳафтагиакам бо савдо мешава. Алиши надора. Лайка бизанед, дигар видеода бизгарем. Рафт. Бародари азиз, як чи дигар ногуфтан намонам, як компанияи хубо ба шумо тавсия метавам, компания акаи Муҳаммад. Ин компания, бародари азиз, касоне ки ягон печати фальшивӣ доранд, ҳуҷҷат надоранд, бародари азиз, ба хости худо мебаранд, меоранд тон, бе ягон фанду фиреб кори шуморо буд мекунанд. Акаи Муҳаммад чанд сол статуси корӣ бисёр дорад, бародари азиз, бе ягон фанду фиреб кори шуморо буд мекунанд. Бародари азиз, ай канали Элон ТЖ муроҷиат кунед. Ташаккури зиёд барои диққататон, тамошои хубро тамом дорем. Ду номерои ватсапшон мондагӣ, марҳамат, муроҷиат кунед. Опел Караван, бародар азиз, солиш 99 сол, объёмуш 1,6, сушвош бензини холи, ҳуҷҷат таъйинот на ҳамои дига дорам. Ман данаш ҳана он мегирам. Бозам хоҳиш мекунам, лайка бизанед. Чорта дискош простоя, баллонои пешиш состояниш ништяк. Эмблеми уқоб, тигр. Ай, рава курган аз чика эсан, мақсад камтар. Чи сено ақибаш се пат галони дора. Чашко бари паред ягон мошина дора. Пушош оста. Эна баллону состояни ақибаш 40%, 30%. 14 склеопадиумш ручной, се пат галони деям боша кутесен. Потолокаш нормальный. Коробкаш механика, бародар азиз. 189 ҳазор пробег гаштагия. Ина мотораш бензини холи, Экотек. Ремень биканан намезана мотор. Расходш хеле айла? 7 литр на? Мотор маса мехӯрад? Нархш? Алиш дора гумшкати? 52 та гуфтеса, бародар азиз. Номери телефон? 904. 900 чанд? 904. 904. 04. 04. 22. 22. 28. 28. Занг мезанам, бародар азиз. Ана дигар кам савдо мешавад. Караван, бародар азиз, солиш 95 сол, 1,6 мотор, сӯшвош газ бензин, ҳуҷҷат надора. Боз шана аввал мегирем, хоҳиш мекунем, дастгир фаромӯш намекунем. Диско чор сапросой, бароно 60 фоиз нав. Далим чо ор мебарад. Сели ақиба ду пат галони. Шонаш. Ай гуфтем, диско чор та простой. Бароно ништяк бад. Чор даст клепадиам ручной. Ду пат галони. Капоти болош. Короче, нав чикагия зайгия. Коробкаш механик, люки дора. 360 ҳазор пробег гаштаги, бародар азиз. Лайк мони қина лайка бизанен охи, я бачаҳо. Тамошо карда шитай, лайка намезанем. Ина мотош, бародар азиз, хай гуфтем 1,6, сушвош газ бензин. Бесовод медонам. Ака, ҷоши? Расходи чӣ хел, акаҷон? Расход мотор расход надорад, газ амелиш хапа мекунад. Нархш, акаҷони мо? 30 000 тен. 30 000. Алиш мешавад гамушкати? Намешавад. Номери телефон, ака? 4 0. 4 0. 20 589. 20 589. Занг мезанам, бародар азиз, сайна агар кам савдо мешавад. Дастгира фаромӯш накунед, хоҳиш мекунем.